ассалому алайкум бинандагони гироми, барномаи тиловии пайғом манзури шумост. Инак имрӯз дар барномаи мо тамошо кунед. маҷлиси навбатии назоратӣ назди дастгоҳи раиси шаҳр бо роҳбарии муовини аввали раиси шаҳри Панҷакен Муҳаммад Содир Сафарзода баргузор гардид, ки дар он якчанд масъалаи муҳим таҳлилу баррасӣ шуданд. субҳи имрӯз дар толори хурди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, сардорони идораи ташкилотҳо таҳти роҳбарии муовини аввали раиси шаҳр Муҳаммад Содир Сафарзода ҷаласаи ҳафтавор доир гардид. маҷлис бо суханронии муовини аввали раиси шаҳр оғоз гардида, ӯ аз иҷрои дастури супоришҳои раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода пурсон шуд. аз ҳозирин вобаста ба иҷрои супоришҳои дар ҷаласаи гузашта ба ишон вогузор гардида, ки асосан омодагӣ ба ҷашни Наврӯз, обунашавии корхонаву ташкилотҳо ба рӯзномаву маҷаллаҳо, таъмири роҳҳои дохили шаҳриву берун аз он ва кабудизоркунии кӯчаву хиёбонҳо буд. суолҳо пурсида шудаву баҳри ҷонноксозии кор дар ин самтҳо супориш дода шуд, то тадбирҳои мушаххас андешида шавад. муовини аввали раиси шаҳр Муҳаммад Содир Сафарзода дар идомаи суҳбат қайд намуд, ки барои хушу хотирмон пешвоз гирифтани ҷашни Наврӯзи ҷаҳонӣ бояд аз ҳозир омодагӣ бигирем, зеро шаҳри Панҷакен яке аз шаҳрҳои таърихиву сайёҳӣ буда омадани меҳмонону сайёҳон ҳамарӯза ба ин ҷо дар назар аст. дар Фарҷом барои беҳтар ба роҳ мондани кор ба масъулин дастуру супоришҳои мушаххас дода шуд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шоҳусайн Солиҳов. машварати омӯзгорони фанни забони русӣ дар толори шӯъбаи маориф хело судманд гузашт. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. дар толори шӯъбаи маориф зери роҳбарии мушовири шӯъба Султонова Зарина машварати омӯзгорони забони русӣ баргузор гардид. дар машварат масъалаҳои гуногун, паёми пешвои миллат, ҳуҷҷати раҳнамо, барномаи давлатии такмили таълим ва омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 дар амал, нақши иттиҳодияи методӣ, истифодаи усулҳои фаъоли таълим дар дарсҳои забони русӣ, фаъолияти иттиҳодияи методӣ, сисолагии истиқлолияти давлатӣ ва соҳаи маориф мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. Султонова Зарина дар баромади худ қайд кард, ки ҳамаи омӯзгорони фанни забони русӣ паёми пешвои миллатро, ки 21 декабри соли 2021 ба Маҷлиси олӣ ироа гардида буд, тавассути телевизион тамошо карда хулосаҳои зарурӣ бароварданд. бисёр масъалаҳо ва нақшаҳои дар паём ба миён гузошта шуда илман асоснок ва амалишаванда мебошанд. Особое внимание лидера нации было подчеркнуто на развитии образования и науки республики. В числе центральных тем послания находятся темы качественного и ответственного обучения, воспитания подрастающего поколения и молодежи в духе патриотизма, самосознания, уважения, прав и свобод человека. Президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, призывает всех и обращает ко всему гражданам, будущему поколению быть грамотным, готовым к защите своей страны и требует знаний государственных и иностранных языков и развития преподавания русского и английского языков в их необходимости в жизни страны. дар паём ба вазорати маориф ва илми ҷумҳурӣ супориш дода шуд, ки барои омода кардани омӯзгорони фанҳои риёзӣ дақиқ ва табиӣ бо забонҳои хориҷӣ, тарбияи омӯзгорони ҷавони баландихтисос аҳамияти аввалиндараҷа зоҳир намоянд. ҳукумати кишвар ҳамасола ба соҳаи маориф таваҷҷӯҳи бештар мекунад. сарвари давлат дар паёми навбатӣ дастур доданд, ки ба рушди ин соҳа афзалияти бештар дода, барои боз ҳам баланд бардоштани сатҳу сифати таҳсилот, аз худ кардани забонҳои хориҷӣ дар муассисаҳои таълимӣ мусоидат намоянд. طول 30 سال استقلالیت دولتی 3240 مؤسسه نوی تعلیمی برای 1,400,000 خواننده ساخته به استفاده داده شد. در سال تحصیل 2021 بیش از 42,000 نفر در 25 دولت خارجی برای تحصیل فرستاده شدند.
ҳамзамон мушовири шӯъбаи маориф дар бораи татбиқи барномаи давлатии такмили таълим ва омӯзиши забони русӣ барои давраи то соли 2030 маълумот дода, масъалаи омӯзиши забони русиро ҳамчун забони муоширати байни миллатҳо ки аз самтҳои афзалиятноки сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад, яке аз масъалаҳои муҳим донист. Сол то сол муносибатҳои байналмилалӣ васеътар мегарданд. Аз ин рӯ эҳтиёҷ ба такмили таълим ва омӯзиши забони русӣ дар муассисаҳои таълимӣ пайдо гардида ба муносибатҳои байни халқҳо ва кишварҳо таҳким мебахшад. омӯзгорони забони русии шаҳру деҳотамон баҳри амалишавии ин барнома дар муассисаҳои таълимӣ чорабиниҳои гуногун доир намуда таваҷҷӯҳи хонандагонро ба омӯзиши забони русӣ ҷалб менамоянд ва баҳри забондон будани онҳо саҳм мегузоранд. ҳамзамон мушовири шӯъба Султонова дар баромадаш қайд кард ки ҳафтаҳои забони русӣ дар муассисаҳои таълимии шаҳр хеле хотирмон гузаронида шудаанд, махсусан чорабиниҳое ки тӯли ҳафтаи забони русӣ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 ва 30 гузаштанд боиси қаноатмандианд. омӯзгорони забони русии ин муассисаҳо бо баргузории дарсҳои кушоди телевизионӣ, озмунҳои рангоранг, маҳфилу кевенҳо, дарсҳои берунасинфӣ ва конфронсҳо меҳри хонандагонро нисбати омӯзиши забони русӣ зиёд намуда, бори дигар исбот намуданд ки забони русӣ яке аз забонҳои байналмилалӣ мебошад. Султонова дар фароварди суханрониаш омӯзгоронро таъкид кард ки бо шакли наву муосир планконспекти дарсиро тартиб диҳанд. дар ин росто планконспектҳои тартибдодаи омӯзгори варзида Баҳронова аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ва Ӯтамуродова аз донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен намуна мебошанд. ҳар як омӯзгор бояд нақшаи худомӯзӣ дошта бошад, махсусан ҷавонон барои ташаккули дониши хеш, таҷрибаомӯзӣ ва аз худ кардани усулҳои гуногуни таълими забони русӣ кӯшиш ба харҷ диҳанд. паёми пешвои миллатро ки ҳидоятгару раҳнамо аст, ҳамчун дастури методӣ истифода кунанд. муаллимаи варзида Арслонова Замира аз муассисаи давлатии литсеи шаҳр дар бораи ташкили портфоли омӯзгори забони русӣ маълумот дод. Идея портфеля или папки индивидуальных учебных достижений учащихся становится в нашей стране в последнее время все более популярной. Все больше школ применяют его в своей практике. На Западе его называют портфолио и говорят о нем как об одном из основных образовательных трендов последнего десятилетия. Более того, утверждается, что школа 21 века – это школа портфолио, и идея портфолио выступает как один из существенных элементов модернизации образования, происходящей по всему миру. По модернизации понимается система образования в соответствии с процессами трансформации современной цивилизации, охватившими все сферы жизни, и прежде всего мир труда, экономические и социальные условия. Внешнее портфолио может быть оформлен в виде папок, картотек, коробок. Основной смысл портфолио – показать все, на что ты способен. бояд қайд кард ки портфол ин маҷмӯи корҳои ба самон расондаи омӯзгор дар таълиму тарбияи насли наврас аст. ин ҳуҷҷатест ки аз натиҷаи фаъолият ва дастовардҳои педагогии омӯзгорон дар ҷараёни таълиму тарбия маълумот медиҳад. аз ташкили портфол, усулҳои муосири таълими забони русӣ, дарҷ гардидани маълумоти умумӣ дар бораи омӯзгор, корҳои эҷодии ӯ дар ин ҳуҷҷат, муаллима Арслонова маълумоти мухтасар дода портфоли омодакардаи хешро пешниҳод намуд. омӯзгори ҷавон Тоҳирова Малика аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 дар мавзӯи истифодаи асарҳои асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар дарсҳои забони русӣ маъруза карда қайд кард ки асарҳои пешвои миллат дар тарбияи ватандӯстӣ ва худшиносии насли наврас нақши бориз доранд. дар мавзӯи истифодаи технологияи муосири педагогӣ дар дарсҳо маърузии омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 Муҳиддинова Дилноза хеле ҷолиб буд. ҳамин тавр машварати омӯзгорони забони русӣ хеле судманд гузашт ва барои омӯзгорони ҷавон барои баланд бардоштани савияи касбӣ мусоидат намуд. машваратро мушовири шӯъбаи маориф Султонова Зарина ҷамъбаст кард.
идомаи барномаи иттилоотии пайғом. Дар ин шабу рӯз кишоварзон ба чӣ кор бояд машғул шаванд? Ба ин савол корманди стансияи таҷрибавии Панҷакентии Институти зиёратпарварӣ ҷавоб мегӯяд. Таваҷҷӯҳ намоед ба мусоҳибаи мо. Диловар Лоиқзода корманди илмии стансияи таҷрибавии Панҷакентии Институти зироаткорӣ мебошам. Барои деҳқонони кишвар ҳоло ки мавсими кориҳошон ба анҷом расидааст, метавонанд ки аз ин фурсати муносиб истифода бурда дар боғҳояшон ё дар майдонҳояшон корҳои зеринро амалӣ намоянд. Аввал бояд ки дар ҳамин заминҳо шудгори тирамоҳӣ гузаронда шавад, зеро ки барои ҳосили баланд гирифтани соли оянда баъд аз ин мубориза бар зидди ҳама гуна ҳашароту алафҳои бегонаю касалиҳо ҳатман замин бояд дар тирамоҳ шудгор карда шавад. Ва дуввумин омиле ки барои ҳосили баланд ба мо кӯмак мекунад гузарондани яхобмонӣ, хусусан дар он заминҳое ки аллакай шудгори тирамоҳӣ шудаанд ва чуқуртар ҳам шудгор шудаанд, атрофи то 30 сантиметр чуқурӣ омочҳо шудгор кардаанд. Дар он заминҳо агар имкон бошад яхоб монанд хеле беҳтар мешавад, зеро ки дар ин чуқурии 30-40 сантиметр ҳамин ҳашаротҳои зарароваре ки зимистонро мегузаронанду барои соли оянда бо рушду намӯ мекунанд, барои ҳамин онҳо нобуд мешаванд аз таъсири сармо. Дар он заминҳое ки агар шудгор нашуда бошанд, ҳамагӣ дар чуқурии 15 ё 10 сантиметр ях мекунад ки дар ин ҳангом ҳашаротҳо эмин мемонанд. Барои ҳамин мо тавсия медиҳем ки пеш аз яхоб мондан заминҳо ҳатман шудгор карда шаванд. барномаро идома медиҳем. бахшида ба 20 солаи фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71 конфронси илмӣ таҳти унвони «Илмат ба амал чиёр гардад» баргузор гардид. дар маҷлисгоҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71 аз ҷониби маъмурияти шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент конференсияи илмӣ дар мавзӯи методикаи таълимӣ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бахшида ба 20 солагии омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ бо иштироки мушовирони шӯъбаи маориф, омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ доир гардид. конференсия бо суханронии мушовири шӯъбаи маориф Мурод Шихемов оғоз гардида ном бурда рӯзномаи конференсияро ба ҳозирин муаррифӣ намуд. баъдан аз рӯи масъалаи якуми рӯзнома Мунзир Султонзода мушовири шӯъбаи маориф баромад намуд. инчунин Қурбонзода Чаманоро омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 дар мавзӯи методҳои ғайристандартии ҳалли муодилаҳои ирратсионалӣ сухан намуд. ӯ қайд кард ки солҳои 2020-2040 эълон гардидани солҳои рушди илмҳои дақиқ барои баланд бардоштани дониши хонандагон буда он натиҷаи дилхоҳ низ ба бор оварда истодааст. Раҳимов Абдуҳаким омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 29 бошад, дар мавзӯи намунаи ҳалли масъалаҳои тестӣ аз фанни химия баромад намуда ҳар як сухани худро бо далелҳо исбот сохт. ҳамзамон дар чорабинӣ вобаста ба мавзӯи пешрафти техника, одоби истифодабарии телефони мобилӣ ва зиёни он иштирокчиён сухан гуфтаву ба саволҳои ҳозирин посух гуфтанд. вобаста ба ин аз волидайн хоҳиш карда шуд то ба фарзандони худ телефонҳои мобилиро надиҳанд, зеро он ҳам ба саломатии шахс зиён дошта, ҳам насли наврасро аз китобхониву илмомӯзӣ дур месозад. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шоҳусайн Солиҳов. бинандагони азиз, ин буд барномаи иттилоотии пайғом. То барномаи дигар танзияту хонабод бошед. хайр.